имсол бошад федератсияи таҷмаф дар чемпионати ҷаҳон оид ба санъати моҳрибаҳо ё мехтаи ғайрикасбӣ дар шаҳри Белгради Сербия тавонист ки 12 медалро ба хазинаи варзишии меҳан зам намояд. 6 нуқра, 2 биринҷӣ ва 4 медали тилло. ёдовар мешавем ки бори нахуст мешавад ки аз ин мусобиқот гурдофариди тоҷик тавонист ки медали тиллои ин мусобиқотро ба гардан овезад. федератсияи таҷмаф зери вазни 65 килограмм манежа Самадоваро ба чемпионати номбурда пешниҳод намуд. Манежа дар даври аввал озод буд ва нахустин рақобати худро бо мизбони мусобиқот оғоз намуд ки доварон ба пуррагӣ пирӯзиро ба гурдофариди тоҷик раво диданд. Дар марҳилаи ниманиҳоӣ манежа варзишгари мексикоиро аз сари роҳаш дур кард. Дар финал тақдир барояш ҳарифи озарбойҷониро рақам зад. Пас аз гузашти вақти муқаррар гардида доварони кунҷӣ пирӯзиро ба бонуи тоҷик раво диданд. сабқатҳо миёни ду сину сол то 18 ва аз 18 сола боло сурат гирифт. Отабек Раҷабов то ба финал роҳ ёфтан бар варзишгарони Испания, Покистон ва Фаронса пирӯз омада рақиби навбатии худро дарони ҳашкунҷа аз Ирландия дид. муҳаммад Салоҳиддинов пеш аз сафарбар шудан ба ин мусобиқот иброз намуда буд ки ӯ охирин рақобатҳояшро дар муҳорибаҳо ё мехтаи ғайрикасбӣ нишон медиҳад. Дар ниҳояти кор ӯ аз ҳашкунҷа бо медали тилло берун омада аз ин пас ҳунарнамоии худро дар дигар ташкилотҳо нишон хоҳад дод. There you have it. Mohammed Salahuddinov, the Asian champion, one step closer to медали тиллои зери вазни 52 килограммро дилбохтагони санъати муҳорибаҳо ё мехтаи ғайрикасбӣ ба гардани Зоҳидзода Воҳид диданд. миёни 65 давлати рӯи олам чаҳоргонаи беҳтаринро ба федератсияи таҷмаф мусоид донистанд. беҳтарин федератсияи сол, беҳтарин катмен, беҳтарин нишондод аз рӯи назорати допингӣ ва беҳтарин нокаути сол. Assalamu alaikum and very good afternoon, dear IMF family. I would like to thank IMF President Mr. Kerry Brown, IMF CEO Mr. Denzai White, IMF board members, Tajikistan Mixed Martial Arts Federation team, the best team, and all those who made it happen. Thank you very much for all, and traditionally Tajikistan Bapesh. дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе ба пешвози парчамбардорон бо гулу гулдастаҳо ва шиёру овезаҳо намояндагони кумитаи корбоҷавонон масъулини соҳаи варзиш ва хешу ақрабо омода буданд. миёни онҳо модари ягона гулдухтареро ки дар ин самт медали тиллоро моли худ кардааст пайдо намудем. орзуҳои ва орзувош духтари ман расид, духтари ман машқ мекард, духтари ман доим дами сачи چی بود انتظار بود که خداوند من به همین قواهای بلند مرا به همین مثال آرزوان برسونه. البته خوشایندی ما کانون ندارد ولی هر سال ما با قدم‌های کلان به سوی پیش حرکت کرده ایستادیم. البته ما کوشش میکنیم که باز در سالهای آینده باز جایهای از این هم خوبتر رو اشغال نماییم. ما کوشش میکنیم که انمون خطاگی‌هایی که داشتیم اصلاح نماییم و ورزشگران ما آماده باشند به مسابقه‌های آینده. رقیب فینالی را من در حالت راستا شکست دادم. میناداری خود را به دوران جورایف میرسانم که ما دختران را دستگیری کردم و به چنین پله‌های بلند رسیدیم. به همه دختران من نصیحت میدهم که به ورزش مشغول شوند. ما دیدیم همین حالت‌های دخترچه هم اشک شادی و هم اشک
چی رسوندن که ایما هم فرزندی پرچمبرداری تاجیکستان شد، آبروی تاجیکستان را برداشت. ба хурсандии ин модари тоҷик ҳамчунин тамоми тоҷикистон шарик буд, зеро дар симои як варзишгар як бонуи тоҷик парчаме бо рангҳои сабзу сафеду доларанг партавафшон гардид, ки ном онро тоҷикистон аст. тоҷикистоне ки варзишгарони асилро ба монанди дилшоду расулу теймуру мавзунаву сомон ва дигар парчамбардорон тарбия мекунад. ин фурудгоҳ бошад ба истиқболи варзишгарони нав омода мешавад.